Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ҳама каса созен хубен зинда сарбаланд бошен. Бардаро ма садқа кадом медонен дромадан баба як дона лайкора бзанен кадом меҳмон нестем будурин подписатсия кунен зангулачаи канала давсемоне ки ҳар як навори ма мепардош шумо хабардор шавед. Бардаро ма садқа мисли вақта қарор дорем мошинбозори ҳам шаҳри Душанбе да гуфти гапо фир додагем ҳамҷада чиста хизмати шумо дар ин баъда шумо меҳнатора қадр дорем ки як донаи лайкора бзанен гуфти гапо қарсак шербачо айда тараф мешавад. Чанд қа дастгириҳо зиёд мешаванд қастаратса мекунем мошинои нархҳои дастаст арзон ва арзанда мепартом. Бардаро чӣ хеле ки медонен дар канали мо шумо старт бозии бурнок рафтеста ки миқдори чиптош гарени камай сета шоҷоиза 120 конвертҳои пулӣ. Бардаро амечне як донаи чипта бихарем партоем барои як гуфти гапо як бахтона омад кунед чиста як додарактона будорин дастгирӣ кунед диди дар насиби тақдим хе шоҷоизои пеш айма омади бурди рақамои ватсап мо бениҳоят осона 556 сета биза салом нест чек та пахто автоматиш дёгчи бози мо мешавад. Як дона чиптаи мо 45 май 10 та биги як та падарка дар донага чиптое ки шумо харидорӣ мекунед. Бардаро бо шансҳои хича дора кадоми ба 10 дона чипта фарқ надора кадом шоҷоизаро бурд куна дар болои шоҷоизои як айфони 17 Pro Max пеш бозор насиб бошад туҳфатон мекунем. Бардаро ҳаматон да омад бурдборӣ хонем рафтем амакаса дастгирӣ мекунем. Рамад мардуми YouTube Ҳасан Opel Vectra харо нархи дастрас 14000 сомон боз муомила мешавад. Бардаро свети чернилни свет ҳуҷҷати солона надорад сами главни утилизатсия дорад. Марамад як гирди чарх мезанем. Бардаро марамад ҳолати тараф лайкора бзанем чанд қа лайко зиёд шудам қастаратса мекунем мошина арзон партоем. И дари хуй намешдем. Марамад ҳолати обшивко коробка механик. Бардаро ҳолати потолок люк доштай бо солш боша. Бардаро 1999 солай. Бардаро 14000 сомон срочни боз муомила мешавад. харидоро бошен алоқа дабрем. рақамо яка зери навордаи зан зая алоқа дабрем. лайкова дастгира Бардаро обязательно фаромӯш накунем. Марамад мардуми YouTube ВАЗ 21015 гарени состоянии зур тоза мошин гарени пачкай бигем қабулай. Як соли рона ҳуҷҷат дора утилизатсия дора соли 2005 Бардаро 56 2005 сол ба кавои гранта харидоро бошен алоқа дабрен и состояниё редки мешавад. Як сол ҳуҷҷат дора утил дора гуфтем тана шак краска талаб нест. Бардаро 4 та балонои пачка қати дискачои заводскои чизе ки дидестен заводскои хича беғаз дар ба кавои гранта ай ба кавои гранта задаган мошин гарени ситқан тоза то расходо ҳамаша мега обши дар 100 км 9 литр обшикора навиша дидесен чӣ тоза и тахмоша бидаҷа салонш тоза кай. Бардаро системаи музикашан зур мошин полни губковат шумализатсия шидаги. Бардаро ду дари пеш электро системаи музикаш бақаги коробка механик климат контрол борд компютер ҳама чӣ мега ба греф сидени расходоша то мега. Бардаро ҳамин мошин тоза боша гарени зурай системаи музикаш зурай гарени бадай. Бардаро хулас 9 литри роҳ намехоҳад дар 100 км мошин гарени гаштиш зурай биёин олай пешай кунед баъд хитонбо баҳо метавонед капочак шоака марамаз як ҳолати моторша мебинем черепахоша мебинем. Бардаро марамад ҳолати стойкора десе умуман кафидагӣ нест то печатҳои заводскои хичаи. Бардаро умуман стойко дидесен. Бардаро черепахо умуман кафидагӣ нест ҳама заводскои мотор як ҳафти инжектор биё усбяка нарх боша. Бардаро 29000 сомон боз камакак муомила мешавад. харидоро бошен алоқа дабрем. Бардаро мошин умуман расход надорад тайёрай. биё рақамота бугӯ ака 909 06 06 04 марама рақамо зери наводай зан зай алоқа дабрем. ҳатман аз канали мо муроҷиат кунед. худо хоҳад ягон нарх дастас гирифта меравем. Амад Бардаро боз як Lexus RX навбати сборка Европа асос 2005 мотор 3 Бардаро нархи дастас 75000 сомон боз муомила мешавад. марамад як иде чарх мезанем. Бардаро марамад ҳолати тараф як ҳолати тарафша мебинем бампер қафо краска талабай. Бардаро асталин деталош созай. марамад як ҳолати салонша мебинем дарои қафо электропакет. марамад ҳолати салон потолокш тоза 4 дар электро памят сидени блокировка дар як тарафа мултирул коробкаш боша автомат. як ҳолати моторша мебинем скаменко ҳарди тараф лифт не ки нарх як хундаи аванте. Бардаро хто медонед ки дар любой ҷо 85-90 сомон амира мемонад. акарам хичан гарени наглигира гирифте савд гарени қимат гуфте савд мо гарени арзон савдош кардем. ҳолати фартуки пеши мошин нозада абё мотор 3 бахши Бардаро як тараф бесен нарх боша Бардаро 75000 сомон боз муомила мешавад. биё рақамота бугӯ ака
944 33 55 66 66 یا 66 66 марама рақамо зер навода занзай алоқа дабрем. Салом алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01. Ҳамун рӯзе ки расид бардаро ки финалам аниқ кардем. Ровна ба дастгирии беҳтарини шумо мо рӯзи финала аниқ кардем. Рӯзи 25 ноябр соатҳои 8 ба вақти Москва 10 шаби ба ватани худмон финали инами бозӣ худо хоҳад мегзара. Бардаро айҳози будроин дастгириёра кадам бигирем ки мақсад чиптора тезтарак аки шарт неста ки финала ба 26-27 ра бикунем. ҳамин дастгириётон ҳам хеле хуб кадам бигирем бардаро будаже дар 20-23 мумкин 100 билет не 100 чипта шава бардаро. Медорем айҳози дастгирӣ мекунем. Финал амон гуфтем на марҳамат финал амондем бардаро рӯзи 25 ноябр. Ки бардаро бозӣ мо ҳама вақта честни буди честни мерава. Медонем ки эфир дар канали Топ Мошино мешава Топ Мошино 01 ва Instagram ва TikTok ва Telegram канали Топ Мошино да эфир мешава ки зиёда ай 10,000 одам ба камиш моро тамошо мекунад бардаро ба дили пур. Метонен айҳози чиптотона харидавам бигирем ки нархи чипта нархи дастаса 45 сомон. Я риски шербача диди дар насиби тақдим хеле шоҷоизаи омади айма бурди. Нархи як дона чипта ба ҳама дастас 45 сом 10 та бигирен як та туфа мешава бардаро. 10 донагои чиптое ки шумо мегирем ку аксияи худша дора. Кадоме 10 дона чипта мегирам ва як та ҳисоби худам туфа меша обши шумо да 11 дона чипта мерава. Боло и ҳама ёда насиб боша як iPhone 17 Pro Max туфа карда меша. Биё як дар бораи мошинчото маълумот метавам. Сечкачаи пеши бозор комплектация элеганс бардаро мошинои хуб мондагиам. Лабаои антиблик хубиш дар чия ки автомат бардаро коробка автомат. Комплектация элеганс обогрев сидени асер задни шторка партроника қафо ҳама чӣ дора бардаро. Хубиш бо дар чия ки дискош аден дискои 210 ҳамедонем ки ба камиш 4,5-5,000 сомона 4 та диска баллонои пачка хеле задагӣ. хай ки мошинои тайёрам барои шумо барои дастгирии беҳтарин то сидан хоҳиш мекардам бачаҳо ина марҳамат сидани пеши бозор дискачои размери 15 шапалоқ размери 15 шапалоқ ҳамедонем ки ба камиш 3000 сомона қати баллонои нав. Метонен айҳози нами рақамои WhatsApp ки дидесем 556 320 салон чек та парто автоматиш ёкчи ба меша шербача дрым полни салафан печ клёнка печ мошинчо гарени зурай анаи сеюм шоҷоиза мешава ки ваз 2107 бардаро дискачои размери 16 торсай бардаро размери 16 ба камиш 5000 сомона қати 4 та балонакои нав як сола ҳуҷҷат утилизатсия гап хаварош қатия бардаро системаи музикаи зур монитор панитор ҳама чӣ дора бардаро 2011 обши 32000 пробег дора мошин раднои краска раднои детала шумо медонед ки хе мошинои мусурпусур намеоно мошинои зиндадил мемоно бисёри мардум айман мошин бурд кардагиан то ҳозира дар хизматам гуфти ки бо хизмат чона кардесен ами мошином насиб боша хизматия баъзе бардаро агар ба пул гуфти гапо ниёз дошта бошам мешава ки бисёр савол мешава ки акам шоҷоизои моро ягонча мисол бурд кунем агар меша ки ба ҷош мо пул бигирем метонем бардаро ами биё агар маъқул наши ҷош да сума айма зинда мегирем рақамои WhatsApp ба ҳама гуфти гапо маълумай ҳам зери наворда ҳам пеши мошинода 556 320 салом нес чек та парто автоматиш иштирокчӣ бозӣ мешавад бардаро масадқа медорем я ҳама каса додарактон дастгирӣ мекунем тезтарак бозира ҷамъбаст мекунем финалам даже интизор наша пешакӣ бояд гуфти гапо ҷашниш бигирем бардаро рафтем бардаро бачаҳо Toyota Prius хоҳиш кардан на марҳамат сол 2011 як ё 2011 ҳам сол баъдо солна уҷод пил дора ка хулас як гид чарх мезанем бардаро марҳамат ҳолати ин тараф қайдараш кушода мошина бардаро краска талаб нест ам бампери қафош як краска мешавад тамом марҳамат ҳолати ин тараф як ҳолати салон шуда шербачо шумо фақат лайкоро бизанед дар қафо электропакет марҳамат ҳолати салон тоза гудай я бампери қафо краска мешудед тамом 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша хай вариатор мешан ё бардор монитори андроид биё капоч акшо ака марҳамат як ҳолати моторшо мебинем бардаро абё мотори 1.8 гибрид масъала гибридҳош хеле ака ҳолати фартуки пеши мошин озадаи бардаро ё истеҳсоли япония мешан японко худтон медонед ки тоза мешан ҳам камрасход ба ҳамин хотири харидои хуб чанд сомоне тағо 88000 сомон боз муомила мешавад биё рақамота бугу 04 669 47 марҳамат рақамо зери навода занзани алоқа дабрем марҳамат бардаро боз як мошинчаи навбатии Toyota Camry 3 XL Америка бардаро мошин гарени тоза
солиш 2013 бардаро, мошин сборкаи Америка. Марамад як гирд чарх мезанем бардаро, тана шиша краска талаб нест, дискачои заводскои худаш. Мардум YouTube лайкора бизанен, чанд қа лайко зиёд мешавам, қа старатса мекунем, наврои хуб кунем. Марамад олати тараф. Як оз олати салонша мебинем. Дар қафо электропакет мебел салон, салонш гарени тозаи бад бардаро, потолокш тоза. Мошинча гарени тозаи бардаро. 4 дар электроблокировка, дар регировка бакой, ду тарафа мултирул, коробкаш боша автомат, монитор, колони, климат контрол бардори, системаи музика JBL. Ду тарафа мултирул, круиз контрол. Хулас наш боша 119,000 сомон, боз муомила мешава. Рақамо яка зери наворда занг зайн, алоқа дабрен, авио мотор 2.5. Мошинча тайра мегири, фақат 8 мекишер бачао.